тамошобино бинен духтарако ма чихе футболкои хушрӯ ёфтум то на аҷоибот футболкои 100 сомонаяй акция рафтестай 60 сомон кардаган ҳозир ма дига моделошам шумода нишон метум як боракак биненда 60 сомон ина кадомеша ки мегирен 60 сомон ҳамагӣ марама духтарако бо касоне ки аз 4 дона зиёд мегиранд об вайш доставкаш бепул мешада доставкаш ройгон 60 сомон ин нархи донаяй касоне ки обтобӣ мегиранд ино ҳамаш арзон мешаванд нигоҳ кунед 16 хушрӯ ҳамхе моделошам бисёра ина пад брендошам ҳастай жемчуг доракошам аст хулас ҳамаи фасонҳо ҳаст беҳад хушрӯ шушта мепӯшен ино ҳичи намешан я бурак танада нишон тим ира биненда танада чихе хушрӯи дарӯзак меиста марамад ина дар кортон бошад духтарако дар равакак интихоб кунен ана михоҳарак доставкатона равон мекуна омаданӣ бошен биёен бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза дасти чап чорум қатор марамад чорум қатор шашум қатор духтарако чорум одам марамад ина биёен аз наздик як боракак боракошона бинен наворда хушрӯ надида бошед ҳамаха интихоб зиёда шумо нависен расмоша мепартоян интихоб кунен анамин намуд платьёра бисёр мепурсанд нигоҳ кунед духтаро чихе хушрӯчаян марамад размерошон аз 42 то 50 44 то 50 размер ҳастай бинед чихе фасончанд саб букаки тобистона марҳамат нархошон бошад 130 сомон бовар мекунед духтарако 130 сомон ҳамагӣ касоне ки обтобӣ мегиранд ку ино бо арзон мешаванд марҳамат духтаро каседа дар корай интихоб кунед дар равакак доставкатон мекунанд ё ки биёен аз наздик бинен бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза духтарако инам 12 дарвоза ки омадед шашум қатор дасти чап чорум одам мешад ина бинен охе чихе фасонан марамат танада бо аҷоиботай духтарако медонам ки ам хеле моделора мековен марамат пешана михоҳарак биёен ира бинен духтаро чихе куртои хушрӯтон ёфтум куртои идона марҳамат беҳад фасончае паплинои белмандои ғавси хушрӯ сангчо бошад сваровски нарх бошад медонен чанд пул 150 сомон хушрӯги шадиден мана сиёшам ҳаст аз 44 то 54 аз 48 то 54 размер ҳаст марамад ина рақамо ҳаст дар экран муроҷиат кунед доставкатон мекунанд расветкора бинен чихе хушрӯчаяй агар хоҳен биёен аз наздик бинен ино обтовиш бо арзон мешава марамад касе обтовӣ мегира муроҷиат кунен обтови дона ҳамаш доставка ҳастай бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза даян биёен инем 12 дарвоза духтаро дасти чап шашум қатор чорум одам ина биёен беҳтарин моделако бо нархи дастрас шуморо интизорай ира бинен духтарако чихе куртои фасонтон ёфтум ира бинен охи паплинакои беҳад хушрӯби тобистона мана рангакошам фасон духча бинен чихе хушрӯчая ина каседа дар кора инам хе паплинои фасон пас биёен нархоша бо намегирам хе арзонай 130 сомон бовар мекунед касе обтовӣ мегиранд ку ино бо арзон мешаванд размерошон боша стандартай лекин аз 46 то 52 размер дуруст мегира ина духтарако шушта мепӯшен рангош аҳамияти янда сочне инам хе ярки фасон тобистона паплинош бошад беҳад паплини хубай ина аз наздик биненда чихе паплинай маълумай худаш хулоса духтарако ҳамагӣ 130 сомон дархост кунед доставкатон мекунанд ё биёен бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза шашум қатор дасти чап чорум одам ва духтарако ира бинен чихе хушрӯани платьё паплинакои фасонак нархошон медонен чанд сомай 120 сомон и духти ира бинен и модели ира бинен чихе хушрӯай ино бо инаи гребунош ҷудо мешаванд диден духтаро марҳамат снимающияй каседа дар кор беҳад гулакои фасон бисёр доранд нархошон ҳамагӣ 120 сомон донада обтовиш бошад боз ҳам арзонтар мешава духтаро дар кортон боша биёен бозори корвон тарафи тиллобозор 12 дарвоза шашум қатор дасти чап чорум одам мешаванд ина биёен аз наздик бо як боракак борошона бинен ам хе боракои фасон бисёр доранд размерои ино стандартана лекин аз 46 то 52 дуруст мегирад то 46 то 52 размеро дуруст мегиранд марамад интихоб кунен бурда доставкатон мекунанд ё омада ина бинен духтаро паплинакоша бинен чихе хушрӯ духчам заводской оригинал
دخترکو نگاه کنین هم خدوای که فسون یفتم عجیبات خشروای اینو پشیفی ترکیه هم میدونین مو 700-800 تومن دوای کره پشیف شای 120 сомона акция рафтестай маечняй ҳам материалш фасонай 30 амастай 120 сомон успет кунен духтаро тамом нашава марҳамат бурукушанам кушоти фасонай бозори корвон даян тарафи тило бозор 12 дарвоза 6 қатор дасти чап 4 одам мешава мана 30 бинен 30 хушручай хулоса ҳама намудуш ҳастай биёен аз наздик бинен омада наметонен нависен доставкатон мекунан ина духтаро киртаои кристианка беҳад хушручаян ино двойкаян мана марамат биненда кристианка чихи духтагиай аҷоиб хушру болош накитка дорад беҳад фасон нарх бошад 130 сомона обтови боз ҳам арзонтар мешава як бурак рангои ира бинен духтаро ина касоне ки остин калта мепушанд ира мешава бе накитка пушен хушручай платюшка хоҳен ина накиткаш кати аҷоибот паплинакои оригинал кати духташтагай бори заводской марамат касседа дар корай 120 сомон размеро бошад 130 сомон обтовиш арзон мешава размеро бошад аз чанд ай 42 то 48 размер дуруст мегира рақамо ҳаст дар экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ё биёен бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 6 қатор дасти чап 4 одам марҳамат ира бинен духтаро ҳам хушручай тройкаян ино марҳамат касседа дар корай анам хе рубашкачаи фасон дорад юбкаи хушруви шифон дора инчунин анам хе футболкача доранд катишон ҳамаи цветош ҳастай шумо нависен расмоша мепартоян интихоб кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен бозори корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза марҳамат 12 дарвоза 6 қатор дасти чап 4 одам мешад рубашкачаша бинен хучхе хушручаяй баъд юбкашам аҷоиботаям чизе ки ҳаст ку ами тройка ҳамаша ҷудогона мепушанд баъза бар ин аҷоиботай духтаро нарх ку беҳтарин 150 сомон марҳамат хоҳен биёен хоҳен интихоб кунен дар равакак бурда шумода мерасонанд